Здравствуйте, дорогие друзья! Саляму алейкум, дустони азиз! ин навори дарсиро ман аз шаҳри Челябинск ба навор гирифта истодам ва биёед бо ҳам ба омӯзиши забони русӣ машғул шавем. Номи мавзӯи имрӯза род имен существительных. Ҷинси исмҳо ба забони тоҷикӣ. Албатта ин қисми грамматикӣ дар забони тоҷикӣ вуҷуд надорад. На танҳо дар забони тоҷикӣ, балки дар бисёре аз забонҳои дунё вуҷуд надорад ва албатта ин маънои онро надорад ки ин қисми грамматикии забони русиро омӯхтан ва аз худ кардан ва ё истифодаи он мушкилҳои зиёдеро эҷод мекунад. Ва ман имрӯз инро барои шумо фаҳмондиҳӣ карда он тарсу ваҳме ки дар дили шумо вуҷуд дорад дар ҷараёни омӯхтани забони русӣ, ки шумо фикр мекунед ки ин қисми грамматикӣ душвор ва нофаҳм аст, ман инро албатта аз байн мебарам ба воситаи ин схемае ки ман дар ин саҳифа тартиб додам. Аввалан биёед як таваҷҷӯҳи хуб зоҳир кунем ба номи ин мавзӯъ бо забони тоҷикӣ. Ҷинси исмҳо. Барои мо шумо маълум аст ки ҷинс чӣ маъно дорад. Мо медонем ки мешавад ҷинси мардона ва ҷинси занона. Албатта барои шумо маълум шуд. Ва дигаре аз калимаи ин мавзӯъ ва дигар калимаи ин истилоҳ исмҳо, яъне ҷинси исмҳо. Исмҳо ҳам барои мо шумо маълум аст, зеро ки дар мактабҳои миёна ҳатто мо қоидае аз худ карда будем ки исмҳо он ҳиссаи нутқе мебошанд ки ба саволҳои киҳо ва чиҳо ҷавоб мешаванд. Яъне мо ба пуррагӣ фаҳмидем ки ҷинси исмҳо гуфта ин чиро дар назар дорад. Яъне ки ҳамон исмҳое ки мо дар забони русӣ дорем, грамматикаи забони русӣ онҳоро ба се қисм тақсим мекунад. Яъне мужской род, женский род ва средний род. Ҷинси мардона, ҷинси занона, ҷинси миёна. Боз як бори дига ман такрор мекунам ки исмҳоро, на ин ки инсон ва дигар чизҳоро, номи ашёҳо ва номҳоро, исмҳоро ба се гурӯҳ, ба се категория, ба се род грамматикаи забони русӣ тақсим мекунад. Ин мужской род, женский род ва средний род мебошад. Ва ин тақсимоте ки грамматикаи забони русӣ мекунад, бо нишонаҳои махсусе тақсимот мекунад. Биёед аввалан мо таваҷҷӯҳ ба средний род мекунем, ҷинси миёна мекунем. Он исмҳое ки бо ҳарфи е ба анҷом мерасанд, ин гуна исмҳо таълуқ ба средний род доранд. Ба монанди здание ба анҷом мерасад, море ба е ба мерасад, варенье ба е ба анҷом мерасад. Яъне ин нишонаи он аст ки ин калимаҳо таълуқ ба средний род дорад. Дуюми аз нишонаҳо ин ҳарфи о. Агар ҳарфи о дар охири ҳои забони омад, ин гурӯҳи калимаҳо ё ин калимаҳо ба средний род таълуқ дорад. Ба монанди палто, акно, метро. Яъне ин калимаҳо таълуқ ба средний род доранд. Яъне кулли исмҳое ки ба е ба анҷом мерасанд ва ба о ба анҷом мерасанд, ба средний род таълуқ доранд. Ва якчанд калимаҳое ҳастанд ки ва ё калимаҳои истисноӣ ҳастанд ки далелҳои таърихӣ доранд, ба монанди время, имя. Ин гуна калимаҳо ба я ба анҷом мерасанду ва лекин инҳо таълуқ ба средний род доранд. Инҳоро мо бояд аз худ кунем, аз ёд намоем, зеро ки ин аз ин қоида берун аст. Инҳоро мо бояд аз ёд кунем, ба монанди исмҳои истисноӣ. Яъне средний род он исмҳое мебошад ки бо е ва бо о ба анҷом мерасанд. Ва ҷойнишини ана ин гуна исмҳо мебошад ано. Ано вақте мо аз они мо гуфта номбар мекунем, ано маё. Ба монанди здание маё, ано маё, море ано маё, варенье ано маё, пальто оно моё, окно оно моё, метро оно моё, время оно моё, имя оно моё. Дуюм қисми ин мавзӯъ женский род. Женский род, яъне исмҳое ки таълуқ ба женский род доранд,
онҳо ҳам нишонаҳои махсусе доранд. Яъне кулли калимаҳое, кулли исмҳое ки бахшиши зиёд, кулли исмҳое ки бо а ба анҷом мерасанд, онҳо тааллуқ ба женский род доранд. Ба монанди книга, школа, ручка, яъне бо а ба анҷом мерасанд. ва дигаре аз нишонаҳо ин ҳарфи я дар охири исмҳо ба монанди линия, земля, фамилия, яъне ин исмҳо ҳам тааллуқ, ин гуна исмҳо ҳам тааллуқ ба женский род доранд. ва сеюм нишонаи ин қисми мавзӯъ, яъне ки женский род, ин калимаҳое ки ба мягкий знак ба анҷом мерасанд. ва инҷо як гурӯҳ калимаҳое ҳаста ки бо онҳо мо ҳам бояд таваҷҷӯҳи хуб зоҳир кунем. Ба монанди мама ба а ба анҷом мерасад ва таваҷҷӯҳ ба худи он шахсият ҳам бояд мо кунем ки вай зан аст. тётя зан аст, ё ки мать зан аст. доч ба а я инаш ба мягкий знак ба анҷом мерасад, лекин худи намояндагони ин исмҳо зан ҳастанд. Ба монанди мама, мать, тётя, доч, инҳо зан ҳастанд. Барои ҳамин ин калимаҳо ҳам, ин исмҳо ҳам тааллуқ ба женский род доранд. ва чӣ хеле ки мо гуфта будем, сеюм нишонаи исмҳои ҷинси занона, яъне женский род, мягкий знак мебошад. ба монанди доч, веш, ноч, ба монанди ин калимаҳо, яъне ба анҷом мерасанд бо мягкий знак. Албатта ҳастанд калимаҳое ки анҷом мерасанд бо мягкий знак, лекин тааллуқ, баъзе аз онҳо тааллуқ ба женский род доранд ва баъзе онҳо тааллуқ ба мужской род доранд. дар ин мавзӯъ мо дар охири дарс суҳбате бо шумо мекунем. Яъне женский род он гурӯҳи исмҳое мебошад ки анҷом мерасанд бо а, бо я ва мягкий знак. ба монанди книга, школа, ручка, линия, земля, фамилия ва исмҳое ки инсонҳоро дар назар дорад. Мама, мать, тётя, доч ва калимаҳое ки ба анҷом мерасанд бо мягкий знак. веш, ноч. ва ин гуна исмҳоро мо вақте ҷойнишин ба онҳо медиҳем, мегӯем ана. Ба монанди книга, она моя. Дар ин ҷо мо гуфта будем здание, средний род, оно моё. А дар женский род книга, она моя. Яъне мо гуфта наметавонем ки здание, она моя. Наметавонем гуфта здание, оно моё. Книга, она моя. Школа, она моя. Земля, она моя. Мама, она моя. Вещь, она моя. акнун сеюм қисми мавзӯи имрӯза, мужской род, ҷинси мардона. ҷинси мардона, яъне мо таваҷҷӯҳ мекунем ки агар исмҳое ки ба анҷом мерасанд бо дигар ҳарфҳои забони русӣ ба ғайр аз инҳо, ба ғайр аз а, я, мягкий знак, е, о ва я, ин гуна исмҳо тааллуқ ба мужской род доранд, ё ки исмҳое ки нулевое окончание доранд. ба монанди дом, магазин, завод ва ғайра. ва исмҳое ки бо и краткая ба анҷом мерасанд. Ба монанди трамвай, музей, чай. ва як чизи дигар, таваҷҷӯҳ ба ин исмҳо кунед. папа ба анҷом мерасад бо а, дядя бо я. мо гуфта будем ки исмҳое ки анҷом мерасанд бо а ва я, онҳо тааллуқ ба женский род доранд. бо чӣ сабаб мо ин исмҳоро дар гурӯҳи мужской род навистем? Яъне намояндаҳои ин исмҳо мард мебошанд. папа навобаста аз оне ки бо чӣ ҳарф ба анҷом мерасад,
папа ин мард аст ё дядя ин мард аст. Барои ҳамин вақте ки мо исмҳои мард яъне ки инсонҳоро мегирем, мо бояд таваҷҷӯҳ ба ҷинси он кунем. Фақат дар ҳолате ки мо исм номи инсонҳоро мегирем ба монанди мама, папа, тётя, дядя, Саша и Вероника, например. Барои ҳамин мо бояд таваҷҷӯҳи хуб зоҳир кунем дар ин ҳолат. Ва гуфта будем ки калимаҳои исмҳое ки анҷом мерасанд бо мягкий знак ба ду гурӯҳ тақсим мешаванд. Яке аз ин гурӯҳ тааллуқ ба женский род дорад ва дигаре аз ин гурӯҳ ба мужской род тааллуқ дорад. Албатта ягон нишонаи зоҳирие ки бо воситаи он мо метавонем фаҳмем ки кадоме аз ин калимаҳо ба кадом род тақсим мешавад вуҷуд надорад. Барои ҳамин мо як таблитсаи махсусе тартиб медиҳем, монанди ана ҳамин таблитса ва аз ёд мекунем, аз худ менамоем. Ба монанди словарь мо инҳоро аз ёфта аз китобҳо навишта аз худ мекунем. Словарь анҷом мерасад бо мягкий знак, лекин ба мужской род ба ҷинси мардона тааллуқ дорад. Мегӯем словарь он мой, лекин веш бо мягкий знак ба анҷом мерасад, лекин ин исм тааллуқ ба женский род дорад. Веш она моя. Словарь он мой, календарь он мой, преподаватель он мой, царь он мой, вещь она моя, ночь она моя, боль она моя, тетрадь она моя. Яъне дар ҷараёни омӯхтани род имён существительных ҷинси исмҳо мо бояд исмҳое ки анҷом мерасанд бо мягкий знак, монанди ана ҳамин таблица, монанди ана ҳамин схема, мо бояд як схемаи махсусе тартиб дод ва ин исмҳоро ба ду гурӯҳ тақсим кард ва онҳоро омӯхт. Ва дар китобҳое ки ва дар маконҳое ки шумо ин калимаҳоро вомехӯред, албатта бояд шумо таваҷҷӯҳ ба орфографический словарь кунед. Яъне ки дар орфографический словарь онҳоро кофта, ёфта ё аз муаллимон пурсида ки ба кадоме аз ин родҳо тааллуқ дорад ин исмҳое ки ба мягкий знак ба анҷом мерасанд ва сипас онҳоро навишта аз худ менамояд. Ва як бори дигар фаҳмондеҳии иловагӣ. Яъне он исмҳое ки анҷом мерасанд бо е ва о тааллуқ ба средний род доранд. Яъне исмҳое ки анҷом мерасанд ба е ба о мо мегӯем здание оно моё, окно оно моё. Ва як гурӯҳ исмҳои истисноӣ ҳастанд ки ба монанди время ва имя. Мо мегӯем время оно моё, имя оно моё. Ва қисми женский род, кулли исмҳое ки анҷом мерасанд ба а ва я ва мягкий знак, онҳо тааллуқ ба женский род доранд, ба монанди книга она моя, школа она моя, земля она моя, фамилия она моя, вещь она моя, ночь она моя, тетрадь она моя. Ва як гурӯҳ исмҳое ҳастанд ки онҳо намоянд, яъне ки исмҳои инсонҳо ҳастанд, ба монанди мама, тётя, мать, Вероника, Олеся, Маша и так далее. Ба ин гурӯҳ исмҳо бояд мо таваҷҷӯҳи махсусе зоҳир намоем. Ва сеюм қисм ки мужской род мебошад, ҷинси мардона, мо гуфтем ки вақте ки нулевой окончанӣ дорад, ба монанди дом, магазин, завод ва ғайра, ва исмҳое ки бо и краткае ба анҷом мерасанд, ба монанди трамвай, музей, чай, инҳо ҳам ба мужской род тааллуқ доранд. Ва дигар калимаҳое ки бо а ба анҷом мерасанд ва ё бо я, лекин намояндаҳои ин исмҳо мард мебошанд, ба монанди папа, дядя. Мо мегӯем папа он мой, дядя он мой. Ва дигар калимаҳое ки барои омӯхтан ва аз худ намудани онҳо ман як схемаи махсусе нишон додам дар саҳифаи пеш. Ин исмҳое ки бо мягкий знак ба анҷом мерасанд, ба монанди словарь, мужской род он мой, вещь она моя, преподаватель он мой, ночь она моя ва ғайра.
ҳанин буд мавзӯи имрӯзаи мо род имён существительных. Агар саволҳо оиди ин мавзӯъ дошта бошед, марҳамат нависед ба саволҳо мувофиқи вақт, ғунҷоиши вақт ва тавоноӣ ба онҳо ҷавоб мегардонем. Саломату сарбаланд бошед.